мехоҳам болу пар барораму парвоз карда то назди абрҳои ғам биравам. гӯям баҳори нозанин омада. талу теппаҳои сабз пироҳанро мебинӣ? намебинӣ ки олам гулпӯшу гулбасар шуда? мардум ба кишту кор бо умед сар кардаанд. эй абри ғамгин, чаро борони ғусаро мефиристӣ? оё ту душмани табиатӣ? намешавад резаборони баҳориро бифиристӣ ки баъди ками рехтан ба машом бӯйи замину хок, атри гулу сабзаву баргро расонад, атрофро фаро гирад. он абраки ғамгин суханҳои маро гӯш мекунад ва мегӯяд: интизор бош, ман бояд маслиҳат кунам. ва ман интизори ӯ аз худовандам мепурсам: парвардигори ман, нурҳои ҷонбахшатро арзонӣ барчош, мисли пештар офтоби тобонат нурафрӯзӣ кунад. ба лаби одамон ханда эҳдо кунад. ба хотири фардои некат чашм аз хоб бикшоянд ва ҳеҷ беморӣ дар рӯи дунё дигар набошад. ба подоши табассуми беғаши фарзандон, бозгашти мусофирон, чеҳраи сурху сари болои модарон, ба ормони рӯзҳои фирӯз, саодату васли ошиқон, танҳо умед ба ту, такя ба ту хоҳам кард. бисёр мехоҳам тоҷикистони азизам мисли пештар офтобӣ ва мардумонаш шоду хушбахт бошанд. ва мехоҳам имрӯзҳо танҳо дар хоб бошанду бас. куҷо инсофи ту савдогари шум, чу вирус гаштаи сарбори мардум? дар ин як моҳи охир номусалмон гарон кардӣ ту нархат бори чандум? фақиронро ба ин корат маранҷон, парешон мешавӣ рӯзе чу онон. худо аз кори ту огоҳ бошад, туро бадбахт месозад дучандон. намебинӣ магар пиру гадоро, намебинӣ касе бимуттакоро? ду чашмаш сӯи нону пул надорад, намебинӣ чаро рӯи худоро? намо инсоф, раҳми мардумон хур, нашав нокас, надорад нокасе нур. агар инсоф дорӣ тоҷири хуб, шавад хонат зи ҳар нуқлу навопур. ҳама бо ҳам дуо гӯед ёрон, шавад нархи тамоми чиз арзон. ҳама осуда созад зиндагонӣ, дар ин ду рӯза дунёи пурармон.